бонувони азиз, апои хоҳарои меҳрубон, бисёри шумо мепурсем ки ина Сабрина чӣ бовози духи Рената Фаберлик да нестай. Хай духи Рената чанд кашид нестай, неки ҳастай духи наподоби ами Рената да, даже буш бо хушрӯтарай духи Queen Ship. Бениҳоят буш хушрӯай, ира меган королевский аромат Queen Ship. Бениҳоят хушрӯай бо бародарои азиз, ба карибӣ иди занҳои бароами метавонен занҳотонда, апоотонда, хоҳаротонда ами духира падарка кунен, бо шуморо бисёртар дӯст медоранд. Инам хеле дӯстони азиз, и духи дар якум ҷо Фаберликда места аромати хушрӯ, бо дар якум ҷо инами духи хушрӯ пуртужур буш бениҳоят хушрӯай и весенний аромат, как раз ози весна, баҳор, цветочный аромат, бениҳоят хушрӯай. Инами ҳар ями ароматора пуртужур и Queen Ship меган богатый аромат, самые вкусные, самые бениҳоят хушрӯ аромат аз ҳамаи компания Фаберлик. Инам хали бонувони азиз, бародаротона уговорит кунен шавҳаротона ки шуморо заказ кунанд инами духиёра, барои ки бениҳоят хушрӯ. Вот укрепит ваш союз инами духи. Марҳамат, барои ми заказ кунен, дар рақамои болои экран бинависен, мо шуморо дар любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон духиёра равон мекунем. Марҳамат.